дуруду салом дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд, хуш омадед ба канали ма. Бародарои азиз, нигоҳ кунед, ҳар як навори ма пешниҳоди шумо мекунам. Шумо фақат ҳамаро внимательно тамошо кунед. Иншааллоҳ камтарак сабрашат мекардагӣ бошед, ҳамира мефаҳмед чӣ хел карда мешавад. Иҷада дидестен, мо зеркало шиша дар коридор задестем дар классик. Нигоҳ кунед ки камтарак сабрашат кунед. Иншааллоҳ рӯи ҳамин видео мегирем. Мезанед ҳичи нест, осонакай, просто ҳамира сабрашат кардан дар кор тамом. Нигоҳ кунед, мақсад заводское биред ягер ё ин ки худед мебиред, информатсия дар ҳамин навор аст. То охиша тамошо кунед. Ба ҳамин навори тамошош мекунем барои бихоҳем ки мо да мотиватсия шавад, навораи мо тез бибурояву дигар бародаро бубинанд. Наворро паҳн кунед, дар навор лайк монед, каналда подписатсия кунед. Мақсад ки мо рӯи поддержкаи шумо кор карда метавонем, мотиватсия мегирем, наворҳоро бисёртар мекунем. Ба чӣ клей мезаниш, чӣ хел мезаниш, ҳамаш дар ҳамин навор аст. Нигоҳ кунед. Баъд бисёриҳош менависанд ки иҷаша нагуфтӣ. Бародар, мо дар қазии кор переживати кор даем, фикри кор даем, осониша чӣ хел биёбем, чӣ хел бикунем, фаромӯш мекунем бисёрша. Дастгириро хуб бикунед, иншааллоҳ статус канал хуб шавад, просмотр хуб бигирад, видеои партофтагӣ. Мо иншоаллоҳ ҳаракат мекунем, як наворро 2 бор 3 бор ҳама секретоша бикунем, пешниҳоди шумо кунем. Худо ба шукр, ай рӯи видеои ман садҳо одамо кор кардаистанд. Видео роҳим кеистанд, миннатдорӣ баён кеистанд, дар WhatsApp ҳастай ҳамаш. Видеои роҳикагишон ҳам ҳастай. Чандташа навор кардам, партофтам ки ина бародаро ҳарчи нанависен, ай рӯи видеои мо кор кардаистанд. Хай одами баъди бахи худаш намефаҳмад, ай тупоиша ҳарчи навиштан мегирад. Хулоса наворҳоро сахт дастгирӣ кунед, давомша тамошо кунед, ҳамаша мефаҳмед. Баъд бародарома садқа подписатсия бикунед. Худо хоста бошад, наворҳои ҷолиб дар пеша. Давомша тамошо кунед ки чанд секретша гуфтагием. На дар дуруни панели неоклассик зеркало шишаи неоклассикӣ. Инам хеле мезанем ша. Наи серияи наваш. Наи кусокош. Половинкош. Наи клеш. Ина ҷои мезадагӣ. Плашаткаи дуруни неоклассик. Ай болои шпакиловка. خب من تمام که کردیم با نشانتون میدیم. بین دو تا استویکا دا پنل بین پنل دا میزنیم اینا دو طرف بود در بعد ببینیم که چه میاد. خب که باشه دوستان عزیز، اینا اندکش مونده گفتیم همون اردک کم ترک دیگهش مونده گفت کلوبیا بگیریم این که دیگهش مونده گه اینا حاضی در درون پنل زدگیم نیو کلاسیک ده اینا شیشه همیره اینا کلش ها بور دیگه نشان بدم. اینا کلش شیشه ها خودش اینا میدول پلوبام سوال میشه. اینا ای خودش заводской половина مقصد هم وقتی заказ کردی схема میکنه размер خاطی میگه که نمی размер ده نمیخواد штук میشه نمیخواد کвадрат میشوه نمیقدر سوم میشوه کвадрат ша 120 сомонӣ мезанем. мо ина ҷошда бугум ки бо мақсад бисёри видео да ман нарха намегум, барои дар канали ман мумкин нестае гуфтан, проблемаи каналӣ мешава. барои ҳам қай наиҷа мегум ки 120 сомон квадратша мезанем. ина як бори дига бояд пеш нишон медиҳем, камтар дигаш мондагиа 3 рад бори мондагиа тамом. ина видеои навбатӣ монда, ина тамошо кунед, давомша ҳози полни тамошо бо нишонтон. хоб ки боша ина дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд, инаи зеркалои мо дар неоклассик дар байни дар байни ду стойкаи классик тамом кардагим. ина багет гало ҳама зарҳал ремонти неоклассика. яке мо асос навормо барои нами зеркало барои ҳам шиша ҳай ина
фасони бад мақсад ки метавонем ки шумони ҳалқаи зеркало бизанем. хулоси гап ки дӯстони азиз, тамошобинони иззатманд, барои закаси ремонти неоклассик ва ҳамин шишаи ки дар стена мешавад муроҷиат кунем дар нами WhatsApp. Иншааллоҳ ки онҷа боз туғрик гирифтем, кору бортон мақсад ҳал мекунем. Метавонем бародаро ибод зеркало дар калидор дар хонаҳои заминӣ. Бародарои азиз, ремонти неоклассик инами чизо хулоса Абдилка косметика ҳар он намуди ремонте мехоҳед нами WhatsApp дар муроҷиат кунед. Иншоалло ки пешниҳоди шумо мекунем. Боқӣ зиндаву саломат бошед. Иззат кунед наврӯи ояндаро.